ҳамдорон азиз салом алейкум. имрӯз 22 майи соли 2025 қарор дорем дар адерҳои деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзоб ва ман ба шумо нишон метиҳам нашонамои тарбузи лалмиро ки рӯзи 10 май коридагӣ будем. Як замин, ду замин ва се заминда коридагӣ будем. мана имрӯз аллака 12 рӯз шуд. Дар 12 рӯз мана тарбуз аллака буромадааст. Се баргашт содааст. бинед дар инҷа бисёртар омадааст, дар мобайн камтар. хай камтараш хуб аст. камтар хуб аст. мобайндан буромада истодааст. якта ҳар ҷо буромада истодааст. ин як хатоӣ кардем. хай дар ҳаёт дар натиҷаи хатогӣ ёд мегирад одам. ҳамин чапаре буд нишон додам. ман ҳамин чапар будам. бо ҳамин чапар кашидагӣ будем. мо баъд аз тарбуз коридан чапарро мо ҳамин гирд кашидагӣ будем. я бара ба ҳамин замин кашидагӣ будем. ин як тараф хокро тела доду тухмро дар як тараф ҷамъ кард. дидед дар як тараф ҷамъ кард. хеле тухм наздик омад. хеле наздик омад тухм ва наздик буромад. ин ҳам қисми поёнаш аст. қисми болош тунук аст. уҷа ма дисодем сабз бисёр аст. агар ҳамин телефони ман нишон диҳад шумо мебинед. ҳамин бисёр аст. буромадагӣ ман дисодем бисёр аст. на вакун чашми ман гузашта истодааст. аҳамият додам. хулоси гап ана ин тарбузи лалмӣ аст. имсол мумкин чапарро хел боло поён кашем бо сабаби он ки манам хел тухмро дар як ҷо ҷамъ накунад. ин якум замин асташ. боз як чи гуфтанӣ ҳастам ки ҳамин як дулона задем, чапара соз кардем, дар бало мондем. ту ҳама ҷазир кардӣ, дулонаро задӣ, дулонаи сабзада задӣ. бар ивази як чор шохи дулона бинед инҷа боғ карда кайманӣ. ин қадар дарахт оварда шинондааст. инҷа ина бинед себи биҳӣ ҳам аст. дарахти русия ҳам чор мағзҳояш ҳам бар кардагӣ ҳамаш. ин боғчаи олучаашро бинед. ин як ба сад кардаст акаи ман навдидам ин боғча қисми поёнда кардагиашро. худашо унҷида вай кардагӣ як каравот кардагӣ штаст тапчан ба ман гуфтааст ки поёна навор кун гуфтодааст. ҳозир ман қисми поёнтара навор кунам. инҷая ҳамдиёрон азиз, ана ин заминаш донаи тарбузи тоҷикӣ дастии худамон дар лалми сиёҳ мекоранд ку инаш ҳавай аст. мана буромадааст. инам мана ҳамҷо бисёр буромадагӣ аст. баъд аз 10 рӯз ман нишон метиҳам ин аллака баъд аз 10 рӯз мумкин 30-40-50 сантиметр шавад. дидед замин ҳамқа хоки аст ки пӯчатон медурад дар ин хок. як хатоги дигам кардем. бо шаб ҷуфт карда тайёр карда пагаш коридан ки нам аллакай парида буд. барои вай ҳамин шаб ки тайёр карди заминро ҳам шабаки коридан дар кор ки нам напарида коридан дар кор. ҳамдиёрон азиз, яъне ин нашонамои тарбузи лалмӣ ки рӯзи 10 моҳи май корида будем, яъне 12 рӯз пеш. хай акун худои таоло тиҳад, агар болои сангдам метиҳад. беоб такрор мекунам. лалмӣ гуфтани ин беоб аст. дар инҷо об нест. дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони ҳар яке мо шумо бошад. боз тахмин 10 рӯз пас навор нишон медиҳам.